Ассалому алайкум бародару, салом ба ҳама подписчикои канали Автолайф. Хуш омадед ба канали мо. Бародару, пешаи наора сар кардан як чиза ба сами ҳамаи шумо мерасонам. Як бародари муҳоҷирмон ба ман паспорташро равон кард ва гуфт ки ман ҳамин паспорти хориҷима гум кардагим ва шумо дар эълон бигзорен. Паспорт бо ному насаби Доруев Қурбонали Юсуфҷоновичай. бародару, касое ки агар бишносанд ё ки ин паспорта ёфтен, ба номерҳои рӯи экран метавонен ки муроҷиат намоед. ва дар наҳори имрӯза бошад мо 15 мошини фурӯширо омода кардаем ва пешкаши шумо мегардонем. наҳорро тамошо мекунем ва дастгириро фаромӯш намекунем ва саҳар наҳори навро аз мошинбозори Душанбе интизор шавем. ва мошини якум бошад Opel Хечибек. як бародар аз шаҳри Москва равон кардагӣ аст ва гуфтааст ки мошин қарор дорад дар шаҳри Москва ва солаш 1996 объёми мотори 1.6 бензини холияй ва нархи мошинам 96 000 рубл бо муомилат дорад ва номрои соҳибаш 8 985 697 56 29. дар ҳамин номеро вайбер ватсап дора ҳамсӯҳбат шем, бо барои шумо пурратар маълумот метаҳам. ва мошини дуюм бошад BMW 5 солаш 2014 кузов седан, объёми мотор 2.8 ва 85 000 пробег дорад, бензини холияй, растаможкаш шидагӣ, коробкаш автоматай. ва дар ҳамҷа соҳиби мошин камтар маълумот додагӣ аст ва гуфтааст ки мошинам BMW 528i FN, ҳуҷҷат таъмировкаш бародару 1 солаи ва нархи мошин 320 000 сомонӣ бо арзонан мешавад ва номрои соҳибаш 935 10 70 10. ва мошини сеюм бошад Priora солаш 2012 кузов седан ва объёми мотори 1.6 ва 112 000 пробег дорад, бензини холияй, растаможкаш шидагӣ, коробкаш механикай. ва соҳиби мошин гуфтааст ки мошинам дар ҳолати хуб қарор дорад, 4 баллони нав, мотори 1.6 простояй, электропакет ва нархаш 35 000 сомонӣ бо арзонан мешавад ва номрои соҳибаш 99 55 22 22. ва мошини чорум бошад Kia Rio солаш 2016 кузов седан, свет мокри асфалт ва объёми мотораш 1.4 ва газа бензинай, растаможкаш шидагӣ, коробкаш автоматай ва нархаш 86 000 сомонӣ бо муомилаам дорад ва номрои соҳибаш ва мошини панҷум бошад Mercedes E-класс солаш 2008 кузов седан, объёми мотор 5.5 ва бензини холияй, растаможкаш шидагӣ, коробкаш автоматай. ва дар ҳамҷа соҳиби мошин гуфтааст ки мошинам Mercedes E-класс, объёми мотор 5.5 авангард, поини фулай ҳама навротош кор мекунад ва таъмировка документаш 1 солай ва нархаш 132 000 сомон бо муомилат дорад ва номрои соҳибаш 919 83 86 86. занг мезанем бародаро, бо барои шумо пурратар маълумот метаҳам. ва мошини шашум бошад Toyota Corolla солаш 2009 кузов седан, объёми мотори 1.8 ва газа бензинай, растаможкаш шидагӣ, коробкаш автоматай. ва гуфтааст ки мошин американка бо ягон мошини арзонтари вазн мешавад ва гуфтааст ки бампер қатъи фарошай Corolla сезадагӣ ва нархаш 85 000 сомонӣ бо арзонан мешавад ва номрои соҳибаш 30 04 49 78. ва мошини ҳафтум бошад Prado солаш 2009 объёми мотор 4 ва газа бензинай, растаможкаш шидагӣ,
коробкаш автомат е. ва дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст ки мошинам состоянияш беҳтарин е, ягон камбудӣ надора, на пан, на вай таъмировка, документ 1 сол, нархаш 190,000 бо муомила дора. ва номрои соҳибаш 919 83 86 86. ва мошини ҳаштум боша Mercedes Benz солаш 2000 май, кузов седан, объёми мотор 2.8 ва бензини холия, растаможка шидагӣ, коробкаш автомат, мошин авангард, состояниш 100%, тонировка документ то марти 2021 савдо мешава ва гуфтааст ки алиш намешава, бо арзонан мешава. ва номрои соҳибаш ва нархи мошин 78000 сомонӣ ва номрои соҳибаш 988 40 08 40. ва мошини нӯҳум боша Chrysler солаш 2010, кузов седан, объёми мотор 2.7 ва 113000 пробег дора, гази бензин, растаможка шидагӣ, коробкаш автомат ва гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, нархаш 70000 сомонӣ бо муомилаам дора. ва номрои соҳибаш 97 02 31 61. ва мошин даҳум боша Leganzi солаш 97 май, кузов седан, объёми мотор 1.8 ва газа бензин, коробкаш механик ва гуфтааст ки нархаш 25000 сомон бо муомилаам дора. ва номрои соҳибаш 917 98 97 17. ва мошини 11 боша Lexus RX солаш 2008, объёми мотор 3.5 ва бензини холия, растаможка шидагӣ, коробкаш автомат. ва дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст ки состояниш 100%, ягон дард надора, 4 баллони пачка задагиамаш ҳамаш зур, состояниш вагон, кадоми харидор бародаро занг бизана, хай бо муомила дора, алиш намешава. вайра гуфтаи соҳиби мошин нархаш 145000 сомон бо муомила дора. ва номрои соҳибаш 885 08 48 84. ва мошини 12 боша Nexi солаш 94 май, кузов седан, объёми мотор 1.6 ва газа бензин, растаможка шидагӣ, коробкаш механикай ва гуфтааст ки мошинам нахаду хадавои мотор, баллонаш салон 100%, документош бучидагӣ ва нархаш 13000 сомон бо арзонан мешава. вайра гуфтаи бародаро соҳиби мошин ва номрои соҳибаш 30 20 20 98. ва мошини 13 боша Toyota Camry солаш 2019, кузов седан, объёми мотор 2.5 ва 27000 пробег дора, бензини холия, растаможка шидагӣ, коробкаш автомат. ва гуфтааст ки мошин поини фулай ҳама наворот кор мекунад, автосалон, ва нархаш 378000 сомонӣ бо муомилаам дора. ва номрои соҳибаш 97 88 88 83. ва мошини 14 боша Nissan Maxima солаш 99 май, кузов седан ва объёми мотораш 2 ва газа бензин, растаможка шидагӣ, коробкаш механикай ва гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуб қарор дора ва нархаш 22000 сомонӣ бо муомилаам дора. ва номрои соҳибаш 915 58 86 10. ва ин буд бародаро, ва ин буд 15 мошини фурӯшие ки мо бародаро дар навори имрӯза пешкаши шумо гардонидем.
و سر نصیب کردگی باشد باز با ماشین بازار دوشنبه میرویم با شرطی که با هوای خوب کند و نوری نو رو از آنجا پیشکش شما میگردونیم. شما هم برادران ما را دستگیری کنین و در ویدیوهای ما لایک رو بگذارین و ویدیو را پدیلی چکنین. باوری داریم که ما رو دستگیری میکنین و ما هم در خدمت شما هستیم. تا ویدیوهای آینده خداوند مهربان همتون نگهبان باشد. سلامت و زنده باشین. مرحمت بچه ها، کسایی که کمپرس گفت اگه دون یک تا خوب شده گفتیم با نبود بگیریم برادرها بینید سالش 2000 مای ابیو مطور دو بود سورا اشتری این را اما شخصی با نبود بچه ها بینید شوزر ازینشون نوان سویچ بیاد سویچ شده خوب الیگان بچه ها ما شخصی با نبود بینید مشکل باید سلام شام من ها رو میگیریم شش میگیریم بخش چورت الکترا بله بله سوی جنس که پرابک شد من خوب نفهمیم پرابک شد کارو کافته ها دی پی دوسته کاندیسانی دوره ترانسفر کار میکنه باشه این چند پیوجی 44,000 بو خرید میشه ارگون شو سعادی میشه نمره تلفن تمام ابونه میشه آقا گفتم 6 میلیون هم نمره ابونه میشه آقا نمره کن 118 33 20 55 زنگ میزنی خیلی ممنون میشم باشین بهترین نه هر ماشین چه شو